Ҳама давру замонҳо интизор будани ҳуввияти миллӣ аз партократҳову технократҳову иқтисоддонҳо, ман фикр мекунам, ки хатост, чунки партократ нафаре, ки бояд барои ҳизби худ талош кунад. Мефаҳмед, ҳизб чиз? Ҳизб як гурӯҳ аст, як нафар, тӯдаи мардуме ҳаст, ки як самте фаъолият дорад, чизе мехоҳад ва дар он ҷо дигар миллат буданаш мумкин нест, шарт нест. Ва ҳам технократҳо. Технократҳо онҳое, ки, яъне ки, давлатпарастанд, онҳо бояд дар фикри давлат бошанд, дар фикри давлатдорӣ бошанд. Ё ки иқтисоддонҳо. Як нафари бузург гуфтааст, ки тамоми намуди муошаратро муошарати коммерсионӣ аз байн мебарад. Вақте ки ман тоҷикаму шумо тоҷикед, як нафари дигар, намедонам, рус аст ё ки кореоисту мо байни ҳамдигар муносибатҳои пуливу молӣ дорем ва аз ҳам фоида мегирем, албатта, мо дигар дар фикри миллат намешавем. Аммо интеллигенсия қувваи пешбарандае бояд гардад, ки он партократияву технократияву иқтисоддонҳову коммерсионҳоро аз паси худ бубарад. Ман барои ҳамин мегӯям, дар ягон давру замон, дар ягон миллат одамеро наметавон биёфт, ки, масалан, миллиардер бошад, як бонкир бошад, ҷаҳон ӯро бишносаду ӯ миллатпараст бошад, як миллати худро бипарастад, чунки муносибатҳо дигар ҳастанд, муносибатҳои онҳо аз ҷомеаи миллат мебарояд. Бигирем, масалан, дар Амрико ин қадар миллиардерҳои ҳастанд, онҳо дар фикри миллати амрикоӣ нестанд, аммо интеллигенсияву қувваҳои пешбарандаи миллие ҳаст, ки онҳоро маҷбур месозанд, ки онҳо дар фикри миллат бошанд. Ман мисоли оддӣ меорам. Ҳамин глобализатсия ё ҷаҳонишавӣ ба хотири чист? Ба он хотире ҳаст, ки соҳиби заводу фабрикаҳо заводу фабрикаҳои худро канда оварда дар дигар кишварҳои дуввуму саввум месозанд, танҳо ба як хотир: ба хотири музди маоши кам додан ва аз андозҳои ҳангуфти мамлакати худ озод шудан. Дар ин ҷо ҳисси миллатдӯстдорӣ дигар нест, аммо интеллигенсияи он кишварҳо, ҳаракатҳое ҳастанд, ки онҳоро маҷбур мекунанд, ки на, шумо бояд дар фикри ин миллат бошед. Барои ҳамин дар ҳама давру замон ва дар мо ҳам, мисли дигар ақвому халқиятҳову миллатҳо, танҳо интеллигенсия бояд қувваи пешбарандаи ҷамъият бошад. То кадом андоза дар расидан ба ваҳдати миллӣ соли 1997, дар назар дорам ба имзо расидани ҳуҷҷат, то кадом андоза интеллигенсия дар ин ҷо саҳм гузошт ва мухтасаран хоҳиш мекунам, интеллигенсия саҳм гузошт ва то кадом андоза дар ин ҷо хираде, ки маъмулан бештар мо истифода мебарем ҳамон ибораро, ки хиради азалии миллат, таносуб дар ин ҷо чӣ гуна буд? Хуб, дар бораи оне ки интеллигенсия чӣ саҳм дошт, шумо бигиред, дилхоҳ биёд, ба гунаи мисол бигирем журналистикаи тоҷикро. Аз соли 92 то соли 97 журналистикаи тоҷик ин гуна, ки имрӯз журналистика қаҳрамонсозӣ ва қаҳрамонтарошӣ дорад, надошт. Вақте ки Сангак Сафаров зинда буд, мо дар бораи ӯ наменавиштем. Мо дар бораи Лангариву Файзаливу Мирзо Ҷагаву Мирзо Хуҷаву Искандарову дигар дигар одамое, ки ҷангсолор буданд, мо наменавиштем. Мо хомӯшии зидди ҷанг эълон карда будем. Мо танҳо дар бораи сулҳ менавиштем. Дилхоҳ газетаро бигиред. Ман дар он солҳо худам журналист будам, худам менавиштам ва аз номи тамоми журналистикаи ҳамон солҳо мегӯям, ки набуд қаҳрамонсозӣ. Имрӯз ба хотири пул кор кардан, коммерсия, журналистика рӯ овардааст ба қаҳрамонсозӣ ва қаҳрамонтарошӣ. Аммо барои чӣ? Барои оне ки ин журналистика дарк кард, ки дигар ин ҷангу ҷадалҳо моро билкул тарк карданд ва ҳам одамони наве ба журналистика ворид шуданд, ки моҳияти созандагиро намедонанд. Инҳо қувваи пешбарандаю таҳрикдиҳанда ҳастанд, таҳрикдиҳанда ҳастанд, аммо пешбаранда, маа таассуф, нестанд. Бигзор маро ҳамтоҳои ман, ҳамкорони ман, журналистони тоҷик бубахшанд, аммо мо имрӯз қувваи таҳрикдиҳандаем, созанда нестем. Мо ҳамон хомӯшии мо буд, ки мо аз ягон ҷангсолор қаҳрамон насохтем, ҳолон ки дар ин ҷо буданд Ғафор Мирзоюв, Яқуб Салимов, Хуҷа Каримов, ки онҳо ҳам пул ҳам дода метавонистанд ва ҳам, масалан, як таҳрики мусбӣ ба мо дода метавонистанд, аммо мо дар бораи онҳо наменавиштем. Мо онҳоро ба хомӯшӣ Эътироз кардем ба онҳо ва баръакс дунболаи ҳар як идеяи созандаву сулҳпарастонае, ки ҳукумат пеш мегирифт. Ин хомӯшӣ тарс набуд? Ин хомӯшӣ тарс набуд, тарс набуд. Агар ин журналистика метарсид, онҳо мепарастиданд ва онҳоро ситоиш мекарданд. Ин бисёр тафриқаи ҷиддӣ дорад. Дар замоне ки ман метавонистам, ки ба гунаи мисол аз як боевик ё ки як ҷангсолор пул бигирам ва таблиғ кунам, молу сарватша соҳиб бишам, мо ин корро накардем. Ва агар мо метарсидем.